хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 6 январ дар Паём ТВ. нархи орди гандум дар Тоҷикистон давоми соли гузаштаи 2022 ба таври қобили мулоҳиза қимат шуда будааст. Дар гузориши ахири барномаи озуқаи Созмони Милали Муттаҳид, ки рӯзи 3 январ нашр шуд, гуфта мешавад, ки нархи орди навъи якум дар бозорҳои Тоҷикистон аз моҳи феврал то моҳи майи соли 2022 як бора боло рафт. моҳи май нархи як халта орд дар бархе аз фурӯшгоҳҳои кишвар то 350-380 сомонӣ расид. коршиносони Созмони Милали Муттаҳид гуфтанд, баъди ҷамъоварии ҳосили ғалла тобистону тирамоҳ нархи орд то 6% поин рафт, вале бо ин вуҷуд арзиши орд, маҳсулоти муҳим дар дастархони Тоҷикистон, ба фарқ аз соли 2021 гарон боқӣ монд. Соли 2022 сокинони Тоҷикистон пайваста аз болоравии нархи маҳсулоти муҳиму ниёзи аввал дар бозорҳо шикоят мекарданд. Як сабаб таҳримҳо алайҳи Русия ва коҳиши содироти маҳсулот аз кишварҳои дигар ба Тоҷикистон гуфта мешавад. Тобистони соли 2022 дар пайи болоравии нархи орд, масъулини вазорати кишоварзии Тоҷикистон гуфтанд, ҳангоми нақшарезии соли 2023 пешгирӣ аз гароншавии нархи орд ва баланд бардоштани ҳосилнокиро ба назар мегиранд, вале барномаи зидди буҳронии хосе надоранд. ҳоло дар бозорҳои Душанбе нархи як халта орди 50 килогӣ аз 270 то 230 сомонӣ аст. нархи маводи сӯхт дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ дар шаҳру навоҳии Тоҷикистон баъд аз таҷлили соли нави милодӣ ва рӯзҳои истироҳат тағйир ёфтааст. тавре мушоҳида мешавад, ду рӯз ба ин тараф нархи маводи сӯхт аз ҷумла бензин дар аксар фурӯшгоҳҳо боло рафтааст. зимнан ин нахустин мавриди таконхӯрии нарх дар соли 2023 арзёбӣ мешавад. бино ба нархномае ки ширкатҳои чаканафурӯшии маводи сӯхт дар шаҳру навоҳии сӯхт насб намуданд, ҳоло арзиши бензини навъи АИ-95 8 сомониву 20 дирам, АИ-92 7 сомониву 80 дирам ва сӯзишвории дизели ба 11 сомониву 60 дирам баробар шудааст. қимати чунин нав сӯзишвориро дар шаҳру навоҳии Душанбе ва вилоятҳои Хатлону Бадахшон аз ин ҳам баландтар арзёбӣ мекунанд. чунин нархнома назар ба охирҳои соли 2022 аз 20 то 30 дирам баланд рақам зада мешавад. ба гуфти соҳибкорони ин соҳа, рӯзҳои ахир воридоти бензин камтар шудааст. ҳоло баъзе аз таъмингоҳҳои сӯзишвории нақлиёт ба мушкилии камбуди он дучор шуданд. вақте ки мол ба бозор камтар ворид мешавад, ба таври табиӣ нархи он тағйир меёбад. дар ҳамин ҳол қимати гази моеъ то 4 сомониву 90 дирам поин шудааст. инам маводи сӯзишворӣ то чанд рӯзи пеш дар аксар нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ аз 5 сомониву 10 дирам то 5 сомониву 20 дирам фурӯхта мешуд. Тоҷикистон маводи сӯзишвории нақлиётиро асосан аз кишварҳои Русия ва Қазоқистон ворид мекунад. ширкатҳои Газойл, Суғднефт, Ориё, Роҳи Сомон, Сеганҷ ва боз чанд ширкати дигар барои ворид намудани маводи сӯхт иҷозатнома доранд. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 6 январ эълон кард. тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон, арзиши 100 рубли русӣ барои имрӯз 14 сомониву 15 дирам аст. ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1020 сомониву 28 дирам арзёбӣ кардааст. Бонки миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1078 сомониву 95 дирам арзёбӣ кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон $1839.79 муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brentgrad фьючерси Лондон $78.80 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightweight Grad оили Нью Йорк $73.70 муомила шуд.